салом алейкум. Номи худ бардашон? Маҳмуд. Имрӯз сафар доред Тоҷикистон? Тоҷикистон. Ё ки ҳамин одамои ҳамин мошине барои сиёмка фақат шинондагианд? Не, ако ма шофёрро мешиносам. Шофёрро мешиносӣ 100%? Омади мошини Тоҷикистон аст. Рақамҳои давлатии Тоҷикистон 3-4 та 9. Хуб, Бухтар, Душанбе. Душанбе. Салом алейкум. Алейкум салом. Бардашон номи худ? Номи Умед. Номи худ Умед. Акай Умед ку гап зан ки дар ҳақиқат ҳамин бачаҳое ки мошинои сабукрав бисёр комментариёда менависанд мошини сабукрав, автобус, гап бед автобусо мушкилоти хелча дорад, худат медонӣ, рафтагӣ омадагӣ бошед медонӣ. Бале, бале, ҳамин мардум да чӣ гуфтани канали рӯйгонаи ва мошинои Тоҷикистон ҳаст, нест ё ки ҳамин канали рӯйгона ҳамин 4 каса мешинонад барои реклама сиёмка мекунад меравад? Не, мо ина нав рафтистем ина мошин иншоалло ба худо бирасем ватан монда мерасем ё насиб. Ина мошино ҳам ҳастан, ина бачакакар ҳаминҷа да шино шидем нав насиб боша мерасему. Баъд не ки ҳамин фақат яхло бовар намекунад ки ҳам зид боиди документҳо. ҳам документота 100% кине ки ишто бинем шофёрро ҳам ғам натиҳанд, худмон ҳам ғам натиҳанд. Пага як мушкилӣ пайдо мешавад границада дарам мегӯяд ки тоҷико худмонам хеле кадан намемонад граница буромаданӣ. ҳам 100% документота кине ба ҳазур нахе мегзарем мерем. Добро пожаловать, приходите ещё меган. Мо мегзарем хушвақт мерем, мо меём даромаду. На самом деле барои чӣ билети самолёт нагирифтем? Мисол самолёт баъзеҳо бо менависанд ки ин нархҳои худ рафтест ба мошини сабукрав бояд самолёта мерафтӣ 4 рӯз азоб барои чӣ ҳамин мисол кайфи ҳамин мошин да рафтан дар чие ки шумо мисол самолёта нарафтани мошин хадид? Ака ман хулоси гап ҳамин самолёта дидам, поезда дидам, автобуса дидам. Ина хулоси гап ина мошин кади бо мехом бурам. Агар иҷозат шава ку акад мотоцикл мешид ку худмон мотоциклта мерафт. Барои сайри саёҳат кадан. Бале. Документҳо соза. Соза 100%. Яъне шумо совет метин ҳамин мардума ки мошин мехоҳад сафар шери наро документҳо донагине 100% кини дақиса тамоне ҳамин гузаштан оида нишон метин. Хоб барои сафед мегам мегзанем. Тамошо када чақчақ када дӯстиву рафиқӣ када бехафагари шава ки шумо шофирам ба дили пур бо айкисатон ягон сурас худ накунӣ بریم ماشین چقدر سسته یعنی عجیبه دینا تویوتا افردی شاشودما بروینا بلودا برزدگی که ما موجیرو سمکا داریم مخیب باز میگیریم این بدگی چیزی را که اوجد چیزی که ایونه اوجد با بیان نیستم شد همون یک نفت مکتی برا خبری اول کوه میگیریم یک لباسالش میکنیم یا میکنیم بازو یا جدا میسته لباسالش میکنیم ایروی تو دونی خدو امی من اومدم من امی канали рӯйгонаҳояро нигоҳ мекунам. Дар ҳақиқат ҳамин ягон ки ман шуморо придумат кардам, гуфтам ки бигӯен ё ки чӣ хеле ҳамин кор ҳамин мардум да чӣ чизе ки ҳаст 4 рӯз сафар дорем раҳда тоқати иша медонӣ ки шишта кафеода местен мефроин мехӯрен 100% ҳеҷ чизош бохабар ҳастӣ. Автобусаро тамошо мекардӣ? азоб машаққат мардума дида будӣ замистонода? Ягон комментария қабе нависта будӣ? Не, хай мушкилӣ мешавад. Аммо ранг инсон чӣ бахшиш мепурсем ҳар як мушкилида бо рӯз то рӯз кӯшиш мекунем ки чӣ вазъият бисёр хубтару бештар кӯшиш мекунем. Агар бо фақат ҳама хуб боша бо кӯшиш намекунӣ дига. Ҳамхел не дар ҳақиқат ҳамин хела любой кун. Як мушкилӣ пеш меояд ҳавоя ку ҷудо карда бо беҳтар хатогида яъне меомӯзӣ. Бале. Бо пеш меравад. Ҳам хелаи. Ба тамошобино чӣ гуфтанӣ? ҳамада салом, сиҳат саломат бошед, документ ка дигар бо. Инам як гап мегӯям ки вазъияти ҳозира бениҳоят безишт. Инам ҳозир бо ҳамин худмона бо камтар тархиси камтар табимай ҳамин бек документҳо нагардем. Ҳама мисол як совет шумо дада 100% документҳо бошад дилтон пур мегардем. Як регистрация патент боша мекунем. Бо инамҷа мебинем ҳамин метрои метрода мебинем бо ҳастани бачаҳои ка мисол ҳаста як мушкил дошта як боша мепурсед бо раҳ нишон метавонад чӣ кунед чӣ документҳоро тайёр кунем бо шумо да як ёрдам мекунанд бачаҳо. Леkin мо раҳда бе документ нарем. бародарои азиз дар ҳаққи бародаро даст ба дуо бошем ки ин техника соҳ саломат то ки бираванд ба пеши зану фарзандо падару модар аҳлу оилашон бирасанд. чӣ хеле ки дидем ин бародаро мисол фақат занги телефони хати омадагианд ҷоҳошона бирани риват мекунанд мебиянд мешинанд мераванд тамом пешакӣ мисол мошина ку автобусо ки буд ба ҳазур меомаде ҳозир мошина ҳамин 6 та ҷо барои ҳамин мисол
пешакӣ омада дар инҷа талпа накунед ки дар котельник проверкаҳо ҳам ҳастай. Рақамҳои давлатии Тоҷикистонай. Ҳар ҳафта 2 рейс мешава. Занг занед, ҷойотонро бронировать кунем, бием бишинем ба ҳазур.